вазорати тандурустии Тоҷикистон эълон кард, ки шумораи гирифторон ба бемории COVID-19 дар кишвар қариб ба 6000 нафар расидааст. аз замони эълони расмии ҳукумат дар бораи мавҷудияти коронавирус дар Тоҷикистон 2 моҳ мегузарад ва мақомот гуфтанд, ин беморӣ дар кишвар то ин дам 52 қурбонӣ доштааст. аммо бар асоси як таҳқиқоти Радиои Озодӣ шумораи қурбониён эҳтимолан бештар аз омори расмист. вазорати тандурустии Тоҷикистон рӯзи 3 июн теъдоди афроди сироятёфта ба коронавирус дар кишварро 5954 нафар эълон кард. мақомот гуфтанд, дар шабонарӯзи гузашта 54 ҳолати нави сироятёбиро сабт карданд. аз рӯи омори вазорати тандурустӣ, гирифторӣ ба бемории COVID-19 дар Тоҷикистон аз рӯзи 9 июн ба баъд коҳиш ёфта истодааст, ҳарчанд дар ҳамсоя кишварҳои Тоҷикистон аз ҷумла Қирғизистон ва Қазоқистон баръакс омори гирифторон то рафт зиёд мешавад. Алексей Цой, вазири тандурустии Қазоқистон, рӯзи гузашта гуфт, аз 10 июн ба ин тараф шумораи гирифторони вируси корона дар кишвар рӯ ба афзоиш дорад. вазири тандурустии Қазоқистон пешниҳод кардааст, ки бо ҳадафи пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус таътили 4 ҳафтаӣ эълон шавад. вазир гуфт, дар сурати эълон нашудани таътили мазкур мумкин аст шумораи гирифторони COVID-19 дар Қазоқистон ба якборагӣ афзоиш ёбад. дар Қазоқистон то имрӯз наздики 40 000 кас ба вируси корона мубтало шуда, 188 нафар фавтидаанд. дар Узбекистон ҳам бар асоси қарори Комиссияи ҷумҳуриявӣ дар умури мубориза бо коронавирус сар аз 1 июл маҳдудиятҳои марбут ба карантин шадидтар мешавад. аз ҷумла бозорҳои фурӯши сару либос ва маҷмӯаҳои тиҷоратӣ рӯзҳои шанбеву якшанбе баста хоҳанд шуд. дар Узбекистон расман 8298 ҳолати гирифторӣ ба вируси корона сабт шудааст. аз ин шумор 24 кас фавтидааст. дар Қирғизистон ҳам вазъияти вобаста ба коронавирус рӯз аз рӯз бадтар мешавад ва ин кишвар шабона рӯзи гузашта шумори рекордии фавтидаҳоро сабт кард. дар 24 соати гузашта дар Қирғизистон 7 нафар аз бемории COVID-19 ҷон бохтанд. шумораи умумии сироятёфтагон ба коронавируси нав дар Қирғизистон 5296 ва теъдоди қурбониён 57 нафар мебошад. баръакси кишварҳои ҳамсоя, ки чораҳои беҳдоштӣ ба хотири пешгирӣ аз паҳншавии коронавирусро сахттар карданд, Тоҷикистон маҳдудиятҳоро марҳила ба марҳила бекор мекунад.